салом бародарон, салом ҳамватанон, салом ба он шахсоне ки ба корубори Павлония шуғл доранд. саломи худро арз медорам ба шумо. саҳари рӯза рафтем масҷид, намоза хондем. мо мусафирдо масҷид мерем, намозоро мехонем. баъди намоза хондан дуо мекунем. дар ҳаққи худмон дуо мекунем. дар ҳаққи падару модар дуо мекунем. дар ҳаққи зану фарзанд дуо мекунем. дар ҳаққи бародаро дуо мекунем. дар ҳаққи ватан, дар ҳаққи тоҷикистони азиз дуо мекунему ба мехезем мебием. ҳамин саҳар омадам, Павлониёро дидам, табым хира шид, настренем клет шид, зиқ шидам. ҳамин чӣ гапҳое аст ки ҳамин барои настрени ҳамун гапҳода нест, ягон настрени нест. мо чӣ кор кардем, ба чӣ хатогӣ роҳ додем ки Павлониёи мо ба ин ҳолат омад. дина ҳамин чиғод ман видео сиёмка карда будам, ҳамин хел Павлониё хушрӯ буд. бахеси моро хай корхонаи воҳиди давлати мои Тоҷикистон занг задан ки бародарони ӯзбекистонӣ омадиам барои ҳамкорӣ кардан дар соҳаи моҳипарварӣ. хестем уҷа рафтем ки аз хона занг задан, гуфтанд ки ҳамин дарахчаҳакҳо, ниҳолчаҳакҳо шунодагӣ ҳамин хел ғалти диҳанд. зиқ шидам, гуфтам чӣ гап шид. хай бо омадем, нисфи шаб омадем уҷа, хай бо ҳамкориёро хай бо я видео кардем, равон кардем. хоҷагӣ акай тоӣ рафтем уҷа, видео снимат кардем. хай маслиҳатҳои зур шид, маслиҳатҳо барои пешрафти тараққиёти соҳаи моҳипарварӣ иншоалло ҳамкорӣ мекунем. хайне ки омадам дидам Павлониёро мо хизмати хирсона кардем, чӣ камбудӣ кардем. бародаро ҷангам накунед, ҷангам қама нағз намебинам. як гапе ку бародар инқадар ҷангам макун, инқадар беҳуда дилтангам макун. ҷангам кунед, хай майлиш камакак ҷангам кунед. чӣ хатогӣ кардем ки Павлониё ба ин ҳолат расиданд. кане нишонте, ҳамора чӯша нишонте, хушрӯ нишонте. ман омадам нигаҳ ки биёдам. нигаҳ ки охи инаш нигаҳ ки хел ғалтидай, тамоман ғалтидай, ҳушу гӯш надорад. тамоман ғалтидай, ҳушу гӯш надорад. ира бин, инаи какоша нигаҳ ки, ини какоша нигаҳ ки, ира бин. намедонам чӣ камбудӣ шид бародаро. ман чӣ камбудӣ кардам. ман ҳамиҷоро хока кандам, мулоим кардам, об задам, ана пору рехтам, то ин ки ҳам Павлониё оба нағз мебинанд, ранги помидорай меганам, хел обдӯстдорай. ман намедонам, хай шумо гап занед, чӣ гап шид, чӣ камбудӣ шид. зиқ шидам. ҳозир мегӯм ки биё бирем Павлониёро сиёмка кунем. и операторум мега ки охи ҳамад ҷазира чӣ хел сиёмка. не, канали ман пастиву баландиҳо, пешрафтиву ақибмондаҳоро ҳамаша бояд мо гап занем. мара гап занем, чӣ гап шидӣ, чӣ гап шид. ин қадар ма мисол таъриф кардем, ин қадар вай кардем, чӣ гап шид. ира бин, ина дидӣ, ина хован, заминда хован, заминда хован, хел хован. як ҳозир камтар автобия боя бора меғалтанд. як бора мумкин бигем 80 90% мисол ҳам ки 10 та ҳисоб кунӣ ба якташ ба як ҳамин хел паҷмурда шидиям. чӣ кор кунем. бародарони қанди ман камбудиай, хоҷагида камбудӣ шидай, пешравӣ нашидай, камбудӣ шидагиай. барои ҳамин ман ҳаминро видео снимат карда мепартом ки бародаро рост мақаб камера, бародаро гап занан, комментарияда навизан, камбудиё моро гап занан, то ислоҳ кунем. ман ёро як меҳру муҳаббат, як дилсӯзӣ қати хостам парвариш кунам. Ира бин, чӣ қадар вай шидан. ира бин, тамом шидай. чӣ камбудӣ шида боша. об бисёр мондем. мо барои хотире ки замин оба мекаш. дина об мондем, ирӯз мана замин кафидай. об ҳамаша кашида рафта. намедонам ки чӣ бошад. барои ҳамин хоҳиш дорам аз шумо. камтар настренем клетай.
хоҳиш дорам ку камбудиёро гап занем, камбудиёро гап занем. Хай ҳаракат мекунем бо ма дина бо вайда занг задам ана акай Салимҷон да вая гуфтам ҳамин ҳолатай вай павлониёшо нишон дод, ҳамин хел қизиқам кард, ҳамин хел ва кард беҳад нақс чи секретвай чи чиай намедонам мада секрет пекрет нест ҳамаша гуфтаистам менам хели кора хели ҳолатай хак насрени гапзанирам нестай ана чашмам кам даркестай чӣ гуфтани ҳастам ки ягон бошад ягон чи гап зани ягон маслиҳатиен бародарони қанди ман худо нигаҳбонтун боша худоё худованда доим сарбаланду обрӯманд бошен доим мехоҳам вақтҳомон хуш боша тоҷикистони азиз сарсабзу хӯрам бошад бародарони қанди ман.